глюкоза гуфта ворид шудааст. Раствори глюкоза. Вақте мекушоянд борад 23 тонна пусти мирғ аст. шумо медонед пусти мирғ чӣ аст? ҳамин пусти мирға аз давлати Эрон ворид кардан. Вай медонед барои чӣ ворид мекунанд? Вай хурдан мумкин нест. Вай тоҷирои мо ворид мекунанд. Пеш аз ҳама барои ҳасибу баъд як намуди хӯрок дорем ку вай меган кишти котлет. баъд вай шашлики курини меган аз забони худем. ҳамун пуста анаму хел хӯрок кардан мудам мефурӯшанд. мо ин хел тоҷирои ба виҷдонам дорем. 23 тонна. мо албатта чораҷӯӣ кардем. бахшиш як бор дига мефтем дар ҳуҷҷатҳо чӣ гуфтагӣ аст? Раствори глюкоза. вай бовар мекунед шумо ҳамин мебардорем пусти мурға аз вай заҳр мечакад, оби заҳр. ина дару давлатҳо истифода намекунанд. вай ҳамшун ахлод меравад. барои хӯроки ҳайвонҳо истифода мебаранд. ина барои ма шумо гуфтам ки ҳамин хел ман мисол ҳамаро гуфтани нестам. неке ҳаст дар мо ҳамин хел одамой аст. ҳозир дирӯз мо ред гузарондем ба мандони худи мақомот ҳамин бозичҳои кӯдаконаро дошта гирифтем. ин ҳамаш борои қочоқ ворид мешавад. ман фикр мекардам ки як қувваи мақомоти хадамоти гумрук-ҳатӣ ина пеши роҳша гирифта намешавад. агар худи мардум фаъол набошанд, шумо фаъол набошед. ман фикр мекардам ки фақат дар якҷоягӣ, дар дастаҷамъӣ мубориза бурдан мумкин аст. соҳибкори алоҳида аст. чораҷӯӣ кардем.